Якум лайк, раҳмат. Салом алайкум апаҷон. Ва алайкум ассалом Саидабону. Сӯзи тинҷи саломатиёт хуб? Хуш омадем духтаро. Оҳи, қати закрепиташ омад. Якум лайк, раҳмати калон. Салом. Ва алайкум ассалом. бачаҳо чӣ? Оли ман хушомадӣ гуфтанда бачаҳо набуданд. Салом алайкум апаҷон. Ва алайкум ассалом баха. Сӯзи тинҷи саломатиҳо хуб? Дуюм лайк. Шукронаи Аллоҳ. Сӯз шумо сӯзен хубен? Шукронаи Аллоҳ манам сӯзам. Саидабону. Силкама дар боло мон мега. ҳозир мемонам дар боло. ҳозир як гапи хушрӯ гуфта будам. Хай майли ҳозир не. Баъд мегум оли баъд дар группа. Оишагул киҷо шид мега? Оишагул қалдар қулдур рафтагиай. Оишагул дар қалдара қулдур тарафҳошон дар борони сел борида иста будай. Чага чага. Чага чага. Жага жага. ношурги корот и жага жагара та айгиҷа медонӣ? бандарта ай кадом сини? Салом алайкум жага жага мега. Да обуна шавем дӯстон мега. Обуна шавем. Ай дасти мамара ҳеч ка намонд. Ҳама обуна шид ай тарсара ба худо. Яна баха 55 ҳамҷа боша бугу мешава. Саидабону обуна шавем. Жага жага. Якум лайк. Ман омадам. Хуш омадӣ. Ин Нисо ҳамин ахири эфирда биёям. Якум лайк ай. Ин эфири дигаридам биёя. Якум лайк ай. Саидабону обуна шавем мега. Жага жага чӣ кор дорӣ мега. Ячи ҳамин гапа гуфтӣ ячи дар ёдам зад. Гапи як гудак. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом Али. Хуш омадӣ. Сӯзи тинҷи саломатиҳо хуб? Мама влог. Ман ҳастам шумо дар мега. Якум лайка ман монда будам мега. охи ҳами ту намемондӣ ман силката дар боло закрепит намекардам. Чорум лайк. Раҳмати калон Али. Хуш омадӣ. охи як лайк мемона бо 10 буга. Не охи якум лайк мегада барои ҳавай. Як лайк ай ман мегум. Як лайк не апаита. Чӣ ай? Хандалам. Бача бо ман хандала шидам батра Нисо. Саида раҳмат мега. Шукр алҳамдулилло сӯз худа чӣ хлапа. Манам шукронаи Аллоҳ сӯз ҳамҷа майда майда эфир карда соат ҷамъ карда гаштем. Ҳама каса сӯзен иншалло. Жага жага чӣ маъне дора мега. Ман намедонам. Шумодам раҳмат мама влог. Тарбуз намешава мега. Не беҳтарин. Али соатот буд шид? Апаҷон шӯхӣ мекунам. Дарав қар накун бинита кашол када. Ай не биним ҳеч надора. Ман қар намекунам Нисо. Агар қар кардам бигирӣ тез пир мешай.
мада маъқул шид ба худо, ман чанд рӯза мегӯм ай хотирам мерояд ҷага ҷага. ин ҷага ҷага ба худо як хешумон авай гудак дар ёдам зад, аваё фақат шӯхӣ мекарда, ҳамин гапқати прикол карда. توبه من حقا شوخم کی میگه ها ما هم همه خیلیم نیسو ای همین شوخیمونه خشتامن ما در زمین میشیشت سست میشید گپوی مده دینا قطعی خشتامن جان گپ زدم خشتامنم میگه بخه بیو گفتم خواه جان گفتم پاسپورت مگیرم حرکت کردم یو علی میخندد چی فهمیده خندیده باشه به چای ما قرد کنم با گپ زن که با خدا با دقرتقم روز نگیرم خوش بر حالتون میگم اوه کلین بدقوق نیستم ده علی بهترین میگم کلین عصر 21 کلین همکوره салом алейкум ва алейкум ассалом королева сози тинҷи саломатиҳо хуб хуш омадӣ рақс када омадӣ фаҳмо мега чӣ зуруд омадаи қад дурӯғ мегӣ кира мегӯй мама кира гуфтаисти ту ҳозир силката мегирам айуҷа мегирам фаҳмидӣ айу боло королева ҳами ту пайдо шидӣ дизлайкам пайдо шид ҳо эх худо ҳами дизлайкмона илоҳим хушбахт кунаву серсумаш кунаву миёни мардум кунаву умракҳои дирозаш тияи ҳами дизлайк мондагира апа дер ай хоб мехестам ай изома ай хона намебуромадам як рӯз хуштоманам дара кушод арӯз намехезӣ ай хоб гуфтам холаҷон гурдаҳом дард дора дардаш мона мебуром гуфт мембирӣ камо бозӣ кунӣ қурбаққа баридар ваҳнаи як рӯз хеле кор дар маам шида буд хоб дар монда будам хисрам омада буд ба худо то бегаҳа касал дохтам дига хеста натонистам айзора хисрам омада мега духта бихе ягончи бихе мурда будам ай гӯшнагира ман гуфтам не дадаҷон ҳеҷ намехӯрам ҳозир мебурам мерам ягончи хӯрӣ мерам баъд бихе рафтем ягончи бихе маззат нест гуфтам не маззам нест توبه силкаи мара мекунам ози королеваи қаи беста шумора мегум гумша носовой не кидай потому что это ҳарам ҷага гумша ҷага омин мега королева мон иқа силкаи ма беста мега 5 лайкам мондум мега шӯхӣ дорум короче новый тренд ҷага ҳо итари найрангора марам кадагиам ба худо чизера мешикастам ай тарса туалета мебардофт о зурай ужин ёш будам беақл будам ҳозир боша мега учин мега ёш будам беақл будам ҳозир боша доное шидам ки мега
апаи добрӣ кӯ мега. ӯ ба фикрам ягон ҷо дар шиштае ҳоли хеста натониста шитагӣ айда. Ози меояд ки ҷойда буша. Салом алейкум ҷага ҷага. Салом салом. заряди телефонам чанд шид? 64. Вай падари ақлут навад қариб бе телефон мондуме. Находам хеле кни. Ҷага ҷага ту одами хубӣ, просто камтар хато мекунӣ. Кира гуфтаиста ман намедонам. худо бахшамаку ки уққаи читари туалет буридагиам помидору бодарингу во бар ҳоли ман мега. ҳеҷ гап не мешавад чӣ бане? хата нигоҳ кӯ тела не ҷага ҷага мега. Ман бе телефон монам ба ман чо мекунам? Мемирам ман бе телефон медонӣ? Ҳозир бурам 650 сум дар интернетам монам ки 23 да мемира телефонам. телефон ай боло ғалти дохил. мембри ош мехӯранда? ҳаминҷа ду одама ҷага ҷага мегӯм. Якумаш хитӣ мега. Дуюмаш кӣ? Ойшагулай? ин админка ҳолекам чойхӯрӣ? ҳолекам чойхӯрӣ Нисо ҷон? имрӯз Нисо, ту нести дар чӣ? имрӯз айнигиҳо рафтанд. Айкони бодом 5 кас омада буданд меҳмонӣ хонаи хоҳараш. ана авваю 5 кас 2 ҳафта истоданд дар шаҳри мода. Нав ҳамин рӯз рафтанд. ҳамун ҷага ҷага меган. Чӣ мегин? Нисо кор буромадӣ? ҷага ҷага мара чор мекадай. Инаи номи чиш дута параш да тоҷай ҳавая мегӯй бандар. холаои Фотимаи Зуҳро рафтем кони бодомҳо. Ту айгиҷо мешиносӣ? ман тура гуфта будам ки Нисо? Буромадам кор имрӯз. Не инста королевара мегӯм. бандар сити шаҳри шумо да гуфте шумо киҷода? мара мегӯй Зулфия. Ман ҳозир дар Калужский областимо айнигиҳо чӣ рафта буданд кони бодом авая гуфтаистам Нисода. ман омадам. хеш омадӣ Оишагул. ин бандар тура бисёр пурсидаистай.
ман келини хеши табурашон. Фаҳмо. офият омадай, баъд амма омадай, апай Мунирахон омадиян, оя омадиян. бо 4 кас омадияне, 5 кас мегӯ. шашум лайк, раҳмати калон. ай бибим хеш мешаванд Мунирахон. лабай бандар гӯш мекунам мегӯянд. шашум лайк ки як диз мондай, намедонам. новати дизлайкҳошон добре. худо инсофшитя. ба худо қасам инста ман комменти тира ҳамашам мехонам. просто медонӣ як хуни одамӣ дорум. ай даҳанам гап намебарой. оҳи меҳмони нав омад. хуш омадӣ ҷага ҷага. королева ман чуба ҷага ҷага мега. шумо қатъи ман гап намезанонин рафт мега. оҳи ҳамҷа 6 одамай кӣ мондай диза. нобуташ добрӣ. добрӣ инай духтара кабақаб обунад мешава. королева мо чӯ кардем мега. ҳамин королева мондагия дига кӣ мемона. ин голосовой ай ватсап дер кушода мешавад. фаҳмо. не ман намондам мега. маймун мега. бандар мара мегоин мега. чӣ гапҳои нав. гапҳои нав ҳичи ютуб да мега. дар ютуб ов зада мондагиай. ин мардакҷон занг зада истай. овози киштим занг медроя эфир. чё кардам ман мега. ман нав лайк мондем ку. шашум мега. ин шаша чанд кас монден шумо. усу намерава. мегӯм одами хубӣ. тарафдорумта яктай ҳама вақт сарбаланд бошӣ. кира меган намедонам. ҷага ҷага. бо 11 шуд ку лайк мега. 11 шидай ку лайктон мега. фаҳмо. коме диз мондаяд никай нобуташ. ман парвои дизлайк надорум. бандар як диз қатъи ман хафаям намешавам. барое ки як бор ман чида будам. хов карда будам. эфира сар додуму духтаро чахчах мекунам. яке мехезам ки 27 дизлайк. ай гуфтам ҷанг шидиян дар иҷа разбор. духтар омада занг мезана мақсад эфирота бикуш ки 27 дизлайк шид. ман ку хов майсудка омадагиам. бе звукай телефон мурдамай чӣ хестим мебинам ҳуш пушум пари дизлайк қатъи лайк як хел рафтиян. ҷага ҷага бош ки чӣ мега. воҳ мега королева. 13 лайк мега. ишагул. салом алейкум ҳама каса хубен. ва алейкум ассалом ҷаҳонгир. хуш омадӣ. 14 шид мега. қалавури дизлайку лайки ман королевай.
ҳама каса хуш омаден, ҷага ҷага мега. Тоба қилдиме кадоми дастуш чапана будай диз мондай мегам. Кадом левшаам хе кардааст. 15 шид мега. Ина ами дихта мондаги ами королевай ку. Анами монд озина 15 шид гуфта омад. Ина ман хидмам я талайка мондам. Кадом бахил мондай мега. ин жебо нишон нешку мега. Кор дора ба фикрам. И дуюме фирмая 64 шидаем. Яктай дига сар метим буромада мерам. Насиб боша якнимода мебурам. То мерам 2.5-3 мешавам. Кимон ку майдон буроя мега. Ойшагул ки ҷошди ҷага ҷага мега. дӯстони азиз, паспорт ёфта гирифтагӣ, илтимос поделиться кунед. Паспорт соҳиб шавёва, илтимос. гап нест. моба 14:36. ай мо 2 соат фарқ дорем. моба мега 16:36. Оҳ бача, шумо 4 соат фарқ дорем. Королева ту дар кадом шаҳрӣ? админка баъди эфири ту ҳамин гап тема мешавад. ҷага ҷага. Ки Бандар Сити. Баъд ту дига эфирҳоам мераҳ ё фақат эфирҳои ма даӣ? Манам инҷа ба Бандар мега. Новосибирск. Фаҳмо. Сӯзаки мега. шумо дар киҷоен? Ман Калужской областам. Намерам. Ман ҳамиҷа рӯи хотири як одам омадам. ҳамиҷа мондум. Фаҳмо. ӯ одам кӣ будай? моба 20:37. Оҳӣ. оҳо мегам. Ки ҷудаен шумо? давоми эфираш дад карда хобам бурдааст. 12:40 мега Бандар. модам амӣ. Бандар ту дар кадом шаҳрӣ? Абдусамад мега. моба 14:38. Санкт-Петербург. Фаҳмо. Ойша кадом шаҳр даен мега? Ойшагул салом ҷони ман. Чӣ хеле асал чик. Супер пуперда 19:38. 6 соат фарқ дорем. 6 соат фарқ доштаем. ай не, 7 соат. Сахалин ба мега ойша.
Королева, ман медонам ту дар ҷоӣ. Саломат боши, Али. Королева дар Новосибирскай. Апай тахминаш мо ки ҷудаин, мега оҳи тоба. Калуга да, Калуга. Нисо мега мода 12:40. Соати мо қати яхел. Абдусамад на запаҷон шумо чихе иққа кам намошидид? Ай. Сози нази ҷони ман. Админка дар рӯи заминай мега. Не, ман дар чиштагим. Телефон да дастам. Ман камтар азодор шидем. Чӣ ба? Абдусамад? Тинҷай? Охи мега. Диди, ман фол дидам ки дар ҷои королева. Нисо бо ки мега? Нисо двайникат. И Абдусамад мега ман кримда. Фаҳмо. Бибиам гузаштан. Худо раҳматшон куна. Ман то ҳатто королева соатотон намедонам. 16:40 соатотон. Ой, Аллоҳ раҳмат кунад, ҷошина ҷаннат кунад. Омин. Москва мерем мием тез. Зур крим да мардак мега ки я отдих рафтан дар курай мега. ҷои хушрӯай мега. Оле личкада менависам иққа ҷодугарӣ кунен ма мега гап нест. Ҷага дар боло навис хоб дидӣ мега. Дар Инстаграм надиден сторис кардам ку апа шумо диден ку? Чира ман аҳамият надодам ки Абдусамад? Илоҳо омин. Чира бибита сторис кардагӣ? Ман надидам ба худо. Ман Инстаграмда яр ҳамин аёдам биромада мона 2-3 рӯзам намедурам. Як медурам аммо рецептора тамошо мекунам кадомеш маъқулша. Бибиамро мега не ба худо надидам, ҳоли мерам мебинам. Ман тура қатъи шуд дидам сторисотуна тамом. Ҳама суратошуна. Не ба худо ман надидам. Тахминан овозта гӯш кардам хобам бурдай. Яке бедор шидам хобам бурдай. Эвай тамом шид. Фаҳмо. Ман овози ман қатъи хоб мекунам. Ман аллагувакам шумода. Дар амиҷа ҳама духтара як бача тобае мега. Номи инстаграматон чи, Абдусамад? Оле нею личени. Омадам. Хуш омадӣ, Зебо. Добрӣ созен, нинӣ созай. Бандар шумо бачаен, мега Оишагул. Яке бедор шидааст хобуш бурдай. То бақилдуме. Зебо, созен хубен. Оҳо, қатъишон чихе фромадем. Пупсикчи асалча фромадем. Чӣ мегай? Суратора мегӯй Абдусамад? Не, мардак. Добру таваллуд карден мега. Я бачаи биз бала кардай. И саҳар барвақт хестам, ҳози хобам бурдестай. Раҳмат соз гашти майда. Сеюм бор шид миёме мега. Хуш омадӣ, Нисо. Шукри худо, королева. Оишагул, шумо номи инстаграматонро партоед, ман доб мекунам. Обозира бугӯ да Чорни море кайфую мега. Ту ҷа отдих рафтагӣ? Личени рафтаӣ? Ман бехабар. Шумо хоби хурдтаракон ба иштирок кунед, ҳама хобуш барад.
гап нест. Муборак шавад апаи добрӣ. Не ҷага ҷага мега. Срата мегум. Апа чихе фуромадем қати ҷоним. Зур зур бо рӯи хитта дила қати маҳкам кардаӣ. Рӯи ҷонӣ ката не. Ин Нисо кӣ шинос кунед мега. Нисо подписчики ман. Кримда мегум 3 бор мешамиём. Охи аввай нафаҳмидам. Носовой не кида это ҳарам. Ҳиҷада ягон занак нос намекаша бандар. Оишагул нашда соли мега. Мананда не инстаграмам Абдусамад шавҳараманда ҳай. Ман тит мекунам ҳар рӯз номаша бенам мегум майли. Добрӣ чӣ кард ки муборак шавад меган? Бача. Дурӯғчиҳо гуфтен ку ҳаматон таваллуд кардан гуфта. Ҳаракат кара истай оли Оишагул. Нисо морам дастгирӣ кунен охи ман ҳам Нисо мегам. Добрӣ зебо вақташ имрӯз ё пагоҳ мега. Карочи 2 июлай нафаҳмидам оддих омадам 17 рӯз истодам сари пула хурда рафтем 5 рӯз шид бо омадагим бо идоф. Идофу чанд қа меисти яку 5 рӯза? Нисо мул шудост. Ман нома Алиш кунам срочна мега. Ҳоли кӣ гуфт ки таваллуд кард? Просто гуфтем ки нинӣ созай. Охи ами королева ҳама ҷода шаршув медоза. Меояд дизлайкоям мемонав мега ки дизлайка кӣ монд? Девона ёд гирдар шуд мегӣ. Идофа личит омадам усолам личени омадам 9 рӯз ба обратно бо Москва. Фаҳмо. Мана апам гуфтан ку бача кардан гуфта. Охи узида бача гуфтай. Не оли мега. Ина акушер гинеколог амиҷада королева. Ҳами медона. Оишагул механда. Шумо зебо Нисо ку мега. Идофа личени то декабра чун духтур чизе бугада. Зур. Личени барои чай Нисо? мега ки ай нӯширги гапот хелиёра медони королева. Нисо хуштомам надорен шумо ҳар ҷо мегарден мега. Балолазоре мега. Маём гинеколог кира личени кунам мега. Не дар кор нест. Мо ай ту метарсем королева. Апа ман да гинекологӣ мехонам оли мега. Ту аввал салонда хонда истай ку? 22 соат ба мошин омадам. Бовар ку апаҷон безор шидам. Ҳаққай бузбала. Чӣ бузбалат дорам итак 3 рӯз миён дард шидам. Бузбала чӣ ҳамеша нафаҳмидам. Бузбалат юи. шута мегӯй бузбалай гуфта чӣ нафаҳмидам. Ман абарот нағз мебинам раҳи дароза мошин қатӣ рафтанша. Безор шидам қай бузбалаи. Охи не личени барои як парча гӯшти хом. Гӯшти хом? Гӯшти хом. Ай унҷа мебурам. Бузбала будааст. Ман шавҳарам ки 5 соата роҳ рафтам мурдам ҳалокиба. Киҷо рафти ту? Ту хуштома надорӣ ба Оишагул?
имрӯз кӣ нестан? Ирина. Салом Сӯзен, хубен? Ва алайкум ассалом Дарёҷон. Сӯзи тинҷӣ, саломатиёт хуб? Хуш омадӣ. Кӯдако Сӯзан. Тоба гӯшти хом чӣ мега? Кунтон мека фарроҳи дароз ба манам пеш нағз медиду мега. Хада барат шуд боша агар ҳамин 30 соат ама рафта мегирам. Хиштоман дорум шӯи ёйлаи шӯи мада итарин нест. Кордор шаван ҳаркас чӣ хеле хоҳам хе зиндаги ой нанми хе одам ама нағз мебинам. Барои кӯдак апаҷон. Фаҳмо. Королева апай тахмина мара меган гинеколог гуфта тране. Ирина апай Шаҳноза нестан ҳо. Раҳмат апаҷон, хуш бошен, саломат бошӣ. Дораму теҷаки ба хиштоманам ҳеҷ ҷора намедонам. Ҳамин озира келино ҳама ай дасти хиштомана гирехта Россия омадиян. Мақсад чӣ? Ира кунед келин, вая кунен, ман ба авқот кунен, ина биёрен, куртама шӯен, газмол кунен. Ҳама гирехта ҷои чира ёфтиян. ҳаёта ёфтагиян. Россия пеши шуҳумо. Тамом. охи манам гинекологам мега. Намехоҳам лечение кардан безор шидам. Шума мегум бразанги мара сарте ки мондаи бад шидам. Оле ҳамаш мешавад Нисоҷон. Чанд сол шид туитона? Нисоиқа хато менависен мега. Ойшаҷон автобус даем охиҷон мега. Фаҳмо Нисоҷон. Нисо шумо чанд сол боз бефарзанд? Ҳозирои ёшоба намефора хиштоман. Нагӯ Ойшагул рост. Неки ба худо хиштомани ман зарар надорада. Корш не ҳамин мега ки кор накун, мега биё қатъиман чахчах кун. Фақат фарёд мекунам. Мерафтим тавои дарахтода мешитем, механдондум, чӣ мекардам. Ҳозир хиштоман ва маззашон нест духтаро. Бояд бирам як бор бибинам. Қатъи мардакҷон. Аз ту гинекология намебурояд, ҳамара мекишен қатъи автомататон мега. Амира бугӯ. Ҳамиш зур мега. Тоба Нисо чаро ҳардумон инқадар сарсону саргардонем мега. Зиқ нашавед Нисоҷон, ҳамаш мешад иншаалло. Хиштоманатон админка чанд сола? 70 сола. 50 год ражденишон ба фикрам 70 даромадай надромадай намедонам. Оле ҳисоб кунам мегум намедонам. Худоҷони меҳрубон. 9 сол шид апаҷон. Оле мешава иншаалло. Аллакай бо 40 минут шидае. Чӣ ба? Ина ҳозир 40 мешава. Апаи тахмина ай куҷои Тоҷикистонен? Ай ҷош, ай точкаш королева. Видеоҳома тамошо кунӣ, ман дар ҳамуҷо ҳамаро нақл кардагиам. Ай ин мебурояд ки ту видеои маро тамошо намекунӣ, ҳа? Саволу ҷавоб кардагием. Поёнтар фуро видеом да мебинӣ, гӯш мекунӣ. Чӣ қадар кампири хушчахчах будагистан. Кампиро баъзеш чахчақа нағз мебинанд. Таҷричка. Ҳама ҷода ҳичи гап намемона. Ҳардумо ғайбат када мебуроем қатъи хиштоман. 27 октябрда 9 соли пурра мешад. Нисту ай Тоҷикистон ай гиҷош мешай? Хиштомани манам чахчақа нағз мебинанд мегам. Королева шумо аз куҷоен мега? Нисоҷон марам 7 сол шид.
ҳо медонум ай душанбе мега. Не наёфтӣ май аз панҷакент. Ман бугум аз куҷои теҷаке. Ман медонум хуҷанд. Ҳо мега королева Нисо чандсолаӣ мега. Нисои дигари Нисода савол дода истая ки чандсолаӣ? Аишаҷон ку камкам буромадаисти ҳамиҷа даи ту? Вилояти Суғд мега. Ту ҳам суғдӣ ку королева? Апам аз Суғд админ. Ҳо ай ки ҷош мега. Ай ҷош ай точкаш гуфта мегӯ бо мепурсае? Абдусамад Гулсара гуфтани одама мешиносед? Маводо 92 таваллудаш. Лафзашон душанбе ку мега королева. Нея? Ма ҳамун синои ай душанбеам хела усунда шукадагиам королева. Ман ҳам суғдӣ ию мега. Аз куҷоин Гулсара? Хуҷанд ба фикрам. Нисо шумо чанд сола мега? Нисо куҷошид мега. Ман аз Куюки Суғдам. Куюки? Учалам королева? Ман 88 Нисоҷон Гулак. Зато ман душанбеда зиндагӣ мекунам. Учалам мега. Ба Лолазоре мега. Супер пупер ҳело. Зиндагӣ чист? Зиндагӣ? Ози ман тура мегум чия. Ман ҳам дар душанбе хондагиам 7 сол мега. Королева зиндагӣ мере пяраҳе. Хори қадрдонам шӯхӣ кунид иқа мега. Чӣ бугум? Ман 17 солаям инҷада ман майдаям мега. Шурик салом алейкум 18 лайк. Ва алейкум ассалом Шурик тиҷӣ хуш омадӣ. Нисо апа шумо дер шавҳар карде да мега. Дер не 20 солагиш дашу кардааст. Ози 27 сола. Зиндагӣ ин таги ҷоғба хурданде.